як модар дар Хуҷанд кӯдакашро дар гаҳвора нафасгир карда куштааст. Дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд як модари 26 сола писарчаи ҳанӯз 1 сола ношудаи худро дар гаҳвора нафасгир карда куштааст. мақомоти интизомӣ мегӯянд, ин ҷавонзан ба далели ин ки робитааш бо марди дигарро аз шавҳараш пинҳон кунад, фарзанди аз марди дигар таваллуд кардаашро буғӣ карда ба ҳалокат мерасонад. раёсати умури дохилии вилояти Суғд дар як навори видеоӣ аз ин зан Мутриба Розиқова, сокини 26 солаи шаҳри Хуҷанд ном бурда мегӯяд, ки ӯ ба ҷурми одамкушӣ муттаҳам мешавад. манба мегӯяд, ин ҷавонзан 23 апрели имсол бо мақсади пинҳон кардани хиёнат ба шавҳар фарзанди аз марди дигар таваллуд кардаашро бо роҳи маҷбурӣ ба ҳалокат расонидааст. писарчаи хурдсоли ӯ бояд 26 майи имсол 1 сола мешуд, вале дар гаҳвора аз дасти модари худ кушта шудааст. маълумот дар бораи ҷиноят замоне ба мақомоти таҳқиқу тафтишот дастрас гардид, ки кӯдаки солим ба таври ногаҳонӣ ба ҳалокат мерасад ва пайвандони беин ҳам ба рафтори келинихонадон шубҳа дошта ба табиӣ будани марги хурдсол бовар намекунанд. зимни коркардҳои оперативӣ ва амалҳои тафтишии мақомоти милитсия ва прокуратура ҳақиқат доштани ин гумонро ошкор намуданд, то ин ки айби модари ҷавон пинҳон монад. тавассути доштани роҳи нафас хурдсол дар дохили гаҳвора аз панҷаи дасти модари худ ба таври маҷбурӣ ба ҳалокат расонида мешавад. ин фарзияест, ки тафтишоти пешакӣ тасдиқ менамояд. ҳар соли ки шумо ҳолати вафот кардани фарзандатонро дарк намудед, баъд чӣ кор кардед? гиря кардед? баъд киҳо омаданд? ҳамсояҳо омаданд. чӣ гуфтед бошон? муҳаммад Астаз бимурд. гуфта мешавад дар навори видеои раёсати умури дохилӣ. ҷавонзани дар куштори кӯдаки хурдсоли худ гумонбаршаванда низ дар ин навор назди дурбини камера иқрор шудааст, ки аз тарс ба ҳамин ҷиноят даст задам. мақомоти додситонии шаҳри Хуҷанд нисбати ин ҳодиса аз рӯи моддаи 104 кодекси ҷиноӣ парванда боз кардааст.